президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон субҳи 20 марти соли 2023 барои иштирок дар конференсияи оби Созмони Милали Муттаҳид ба шаҳри Нью-Йорки Амрико сафар кард. Хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон хабар дод ки дар фурудгоҳи Душанбе Эмомалӣ Раҳмонро раисони ҳарду маҷлиси парлумони Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ ва Маҳмадтоҳир Зокирзода, Сарвазир Қоир Расулзода, раиси дастгоҳи иҷроии президент Озода Раҳмон ва дигар шахсони расмӣ гусел карданд. Бино ба иттилои расмӣ, Эмомалӣ Раҳмонро дар ин сафар вазири корҳои хориҷӣ Сироҷуддин Муридин, ёрдамчии президент оид ба масоили робитаҳои хориҷӣ ва оид ба масъалаҳои кадрҳо Аъзамшоҳ Шарифӣ ва Асадулло Раҳмон, вазири энергетика ва захираи об Далер Ҷумъа, раисони кумитаҳои ҳолатҳои фавқулода ва ҳифзи муҳити зист ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. қаблан гузориш шуда буд ки Эмомалӣ Раҳмон ва подшоҳи Ҳолланд Вилям Александр байси ҳамраисони анҷумани оби Созмони Милал дар Нью-Йорк интихоб шуданд. Паймони миллии Тоҷикистон як эътилофи нирӯҳои мухолифи тоҷик ки фаъолияташ дар Тоҷикистон манъ шудааст, бо нашри як изҳорот хабар дод ки ин сафари президенти Тоҷикистон то 29 марти соли 2023 давом мекунад ва қарор аст Эмомалӣ Раҳмон дар пайи иштирок дар анҷумани Созмони Милал аз чандин кишвари Аврупо аз ҷумла Олмону Британия низ боздид кунад. Паймони миллӣ бо мазаммат аз ин кишварҳои асоси бунёдиашон арзишҳои демократӣ ба сафари Эмомалӣ Раҳмон иҷозат додан гуфт, ин сафар дар ҳоле доир мешавад ки аз саркӯби хунини эътирозҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон як сол ҳам нагузаштааст ва дар соатҳо ва дақиқаҳое ки Эмомалӣ Раҳмон дар кишварҳои озод истиқбол мешавад, дар зиндонҳои вай ба шиканҷаи садҳо дигарандешон идома хоҳанд дод. Аммо Эмомалӣ Раҳмон ин сафарашро чун шаҳодати дастгирии ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ҳукуматаш ба намоиш мегузорад. Бо изҳори таассуф гуфтааст дар изҳороташ паймони миллӣ, ин эътилофи мухолифини тоҷик ки аз соли 2018 дар Аврупо таъсис ёфта дар ҳамон ҷо амал мекунад, дар идомаи изҳороташ бештар дар рад шудани дархостҳои паноҳандагони мухолифин ва дигарандешони тоҷик дар кишварҳои Аврупо ва таҳдиди ихроҷи онҳо пардохта, аз ҷумла аз қазияҳои Ҳизбулло Шовализода ва Абдуллои Шамсиддин ёдовар шудааст. Паймони миллӣ аз ҷаҳони озод даъват кардааст ки мен баъд низ дар қонунигардонии режимҳои худкома сам нагузоранд, ба онҳо дар таъқиби дигарандешон кӯмак накунанд ва ба ин васила ба онҳо дар содир кардани ҷиноятҳои зидди башарӣ ва поймол кардани ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон чароғи сабз нишон надиҳанд. Эмомалӣ Раҳмон 70 сол дошта, аз поёни соли 1992 инак беш аз 30 сол боз бар Тоҷикистон раҳбарӣ мекунад. Дар соли 2016 бо тавсияи як қонуни вижа ба Эмомалӣ Раҳмон расман мақоми асосгузори Сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат дода шуд. ин мақом ба ӯ ҳақ медиҳад ки ба сурати бемаҳдуд номзадиашро ба президентӣ пешбарӣ кунад. тарафдоронаш мегӯянд ки Эмомалӣ Раҳмон буд ки ба ҷанги хунини шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон нуқта гузошта, кишварашро аз хатари нобудӣ ва парокандашавӣ наҷот дод ва баъди 1000 сол аз суқути давлати Сомониён давлатдории тоҷиконро барқарор кард. аммо мухолифонаш Эмомалӣ Раҳмонро ба сохтани як низоми худкомаи олуда ба фасод, тақсими мансабҳои калидӣ ва тиҷоратҳои пурфоида дар байни фарзандону домодҳо ва хешу табораш, саркӯбу зиндонӣ кардани дигарандешон, ҷорӣ кардани шахспарастӣ ва нотавонӣ дар таъмин кардани мардумаш бо ҷои кор ва нирӯи барқ айбдор мекунанд ва мегӯянд то ҳол садҳо ҳазор аз сокинони Тоҷикистон маҷбуранд ҳар сол барои мардикорӣ ба Русия бираванд ва тирамоҳу зимистон ба сокинон дар шабонарӯз ҳамагӣ чанд соат барқ медиҳанд.